ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир як навор пешниҳод мекунам аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 8-ум дарвоза, 3-ум қатор. Духтарако марҳамат, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. Агар наёфтен мисол ҷошона метавонен хучонда нависен. Доставкам дорана. Ира бинед, кожани витрёвка омадагиай беҳадам хушрӯча плашако марҳамат. Бори турецки нархошон 420 сомонӣ. Духтарако дарозош мана дароз дора, калта дора. ҳардушам я нарха? Калта духтарако 380 сомон. Ана ин дарозош бошад 420 сомон. Марҳамат, кожаниян тоза турки. Ина диден чақа хушрӯча духтуш. Дина як духтарак амирамада видео карда партофт ки аз амин Корвонда диден видео кунен. Марҳамат, имрӯз мо ёфтем. Тамошо кунед. Инаи витрёвка материалош? И чанда? Ана ино 320 сомон духтарако. Мана хоҳишмандо метавонен дархост кунед. Иҷада бо чанд модели дигаам ҳастай. Инош чанд сом? 280. Ана ин намудош бошад 280 сомонӣ. Ози дарозиша мебинем. Дарозака я? Аз зону поён места духтаро. Марҳамат. Метавонен биёен бо айпеш хитон бинед. Размерошон чӣ хелан? Размер I38 то 48 Туркия. 56-58 мешава хулас. Ино чандан? Ана ей 300 сомон. Инам хеле дарозакай. То зону айда тақрибан. И размерош чӣ хелай? Нархш 300 сомон. Ай кожаниё чӣ? Нархшруа и моделиш. Анаи 400 сомон духтарако. Марҳамат. Метавонем ки аз пеш бо омада хитон бинен. Ана ино дарозтаракошон. Ана қисми болода боша кӯтоҳош. Ино чандиян? Духтаро инаин карт кӯтоҳако 250 сомон Луи Витон. И бори тоза турецкиша. Ина марҳамат, метавонен хитон бо биён ай пеш як маротиба тамошо кунед. Бори тозаш. Размер аз М то 3XL. 3XL да кадом вай размер дуруст мебия? То 54-56 размер будай. Ай ба ё чижим пирако? 140 сомон турки. Борошон ҳамаш борои нағзай духтарако. Ана ино чанд двойко? Вязаный двойко ҳамроҳи брукошона я? 250 сомонан. Мана брукошон кати духтаро. Намино? Ино. Ино чанд сомон? Ина 280 сомон. Қадошон дрозай, остиношон кожаный. Бори тоза турецки. Хулас иҷада бо двойко. Ана баъд инаи кожанкои 250 ман нишон додем. Инаи моделиш бо камакак дарозтаракош. Ино чанд сом? Инаи дарозтаракош духтаро 280 сомон. Ина диден тоза кожаный. Качествои нағз. Ана иҷада двойкои новинка. И тройка я? Чандай вай? 450 сомон тройка духтарако. Ана инош двойка. Инош чандай? Двойка. Ана ино 300 сомон турецки. Мана и хоҳарак дар нависем барои доставка. Инаиш хушрӯ духтаро ҳамроҳи юбкаш двойка. И чанд сом? 300 сомон. ду ранг дора духтаро. Ина 6 ранг будай духтаро. Бо шумо нависен ша ватсапда суратоша мепартояд дигар рангоша. Марҳамат, хоҳишмандо. боварӣ дорум маъқултон мешава. Хеле кардиган бо омадагия. И чанд сом? 180 сомон кардиган. Ана и сиёҳак чӣ? Кардиганои фасона ино. духтаро бинед чӣ кардиганои хушрӯ омадиян. Ино 300 сомонӣ диёр. Мана хушрӯ. Ҳамин ҳози барои ҳози пӯшидан. Инчунин иҷада ҳамхе двойкоҳо ҳаст. ҳамроҳи шарфошон фенди. Ино нархошон чанда? 300 сомон духтарако. ҳамхе абаяяю ҳамхе шарф дора.
то 58 размер ҳастай. арзон мекунем нависонана. ин нархҳое ки ҳозир ман гуфта истодам духтарако бо арзон мешида. шумо нависен савдогарда пурра бо мефаҳмонатона. ана баъд тройкаҳоро ман нишон дода будам, бо як бор дигар нишон метиҳам касоне надидиян. ино чанди? Ино 250 сомон расветкои новинкашон омадан, виливе джинси, виливе. ина ё 250 тройкаи духтаро. чандта расветкои фасон омадай бо арзон меша. ҳамин нархҳое ки ман гуфтистам бо арзон мешаванд. касое ки джинс пурсида буден ина духтарако чанд сомон? 350 сомон тоза туркиш. мана марҳамат хоҳишмандо маҳқултон мешавад боварӣ дорум. инаш замок будай, а инаш бошад тугмакатяй. иҷа киртоҳо омадагиян. киртоҳои фасон мана ғав сакан киртоҳо вязаные. мана бори турецкӣ чанд сми киртоҳ? 300 сомон размерои калони хушрӯвай. то 58 размер будай. ана баъд кардигана бо як бор дигар нишон тем духтарако. се расветкаш омадай. нархошон 250 сомон Турция. турецкий кардиган 250 сомон. бинед чӣ қадар розай. мана сиёҳ дора, ана ин бежеви дора, баъд ана вай рангаш. Дигар рангош хулоса дигар рангошам ҳастай. иҷа витрина накардиян. шумо кадом ранги даркорай бухчона нависен мефаҳмонантуна. ана ино чандан? Ино 200 сомон двойка айзону поён местанд. 200 сомон двойка айзону поён местадай духтарако. хулос метавонем ки бухтон омада аз иҷа бинем. мана оз якташа мефуроранд. тамошо кунен. ина бинеда чӣ хушрӯча 200 сомонӣ. аҷоиб буд. ина рангошон.